Э дӯстон, гӯш кунед, як қисса сар мекунам. Э дӯстон, гӯш кунед, як қисса сар мекунам. Дар бораи зангирӣ шеъре оғоз мекунам. Бо духтаре мегаштам, хуб дӯстакош медоштам. Як рӯз ки намедидимаш, трезашона мешикастам. Як рӯз ба дарс наомад, қариб ҷонам биромад. Рафтам пеши додараш, гуфтам: «Чӣ ба наёмад?» Гуфто: «Даврӣ медуза, ҳам таксарӣ медуза». Гуфтам: «Уво айкиян чун ба гирия медуза?» Пеши очаш омадам, бозолӣ кардам нола: «Духтарта дӯст медорам». Бо нола гуфтам: «Хола». Ӯ гапа ӯ шунидай, пеши авсатор давидай, сразу отказ кардай, хотиракма ҷамъ кардай. Намози шом гузаштай, очам хостгорӣ рафтай. Очаи духтара розӣ кард, бахти мара хуш кадай. Намола када рондан, девонаҳо сар кадан, коғази қалам ба даст, сару пора сар кадан. Якумаш супарӣ буд, дуюмаш гирбишин буд, сеюмаш атлас буд. Оби равонаш гуфтан, атласи симдориш гуфтан, римоли ҷапон гуфтан, киртаи афғон гуфтан, 10-та шахмати гуфтан, ду туфли, чор шпилька, сиёҳу сафед гуфтан. Пахта боша ба кубаш, тахта боша ва кубаш, ҳама ин беҳисоб, як хар бо хутикаш, ду табақа, сета гов, ду буқаву се модгов. Ҳамаира хондам, худ ба худам гуфтам: «Обо, э мардаки духтардор, мада фарқш нест, биёр мурғи чӯҷа беҳисоб, сагу пишакча биёр, 40 метр бахмал биёр, 100 қоб калуш биёр, қурбақаву муш биёр, қанду қанфит беҳисоб, мағзу мавизам биёр». Дуту плюс овардам, я беларус овардам, барои қаври очаш я беларус овардам. Хулоса, ҳамаи ин 1,5 миллион шидай. Момашкам 1 миллион дошт, 500-та қарзидор шидай. Тӯи калона кардем, як сутка шодӣ кардем, барои таги чодар бо 500-та қарз кардем. Зиндагиам сар шудай, ҷангу ҷанҷол сар кардем, бо хусуру хуштоман рафтору бас кардем. Гӯш кунеде, ҷураҳо, қиссаи зангириро. Пулу моли чӣ набудай, не ки ай занаки гандара яка шинос хуб будай. Манам ҳастам як банда, намегум гапи ганда. Дар тӯи ҳамаи шумо ҳастам, дӯстон, баранда. Ҳамаи шӯхӣ буд, барои зангиро буд. Акам Зокир зан гирифт, гурдаш гурдаи гов буд. Тамоми шаб нахуфтум, ҳамин шеъра ма гуфтум, ҳатто дар ёдам ҳастай, дар шаби 27-ум. Корҳои ӯ, мега, хонат мешава холӣ, ай атлас то гирбишин, атласи шоли рангин. Мега: «Биёр ду мошин, авҳоли зангира бин». Омадай 20-та янга, намепӯша фаранга. Мега: «Моли қимат мон кун, бин кашокаши ҷанга». Зангир мега: «Вой сарам, ҳайфи гӯспанд барам, зданиам гаштай дар сарам». Э дӯстони муҳтарам, фотиҳам кардан, бародар, 10-та чорво мегане, ғайри моли фотиҳа 300 сару по мегане. Гуфтам: «Иқа чизро аз куҷо пайдо кунам?» Гуфт: «Як аёре туро ширингуфтор мегане, қадри ҳар як бусара лабони тар медона, қадри ҳамин тӯйдора холаи гаҳвар медона». Муборак шава, муборак шава тӯятон, тӯятон. Раҳмати калон, калон, калон.